Хоб, салому алейкум, бародаро. Мо имрӯз вай кардем, гуфтем як режими таймерзадешкаро ба шумо нишон медодем. Мақсад барои ягон мотор пайваст кардан ёки барои ҳама кор, барои чӣ коре набошад, намира мо барои як намудшо нишон медиҳем ба шумо. тарзи пайваст кардан 5 волтаи чизи мо 5 волтаи заряд муноққатӣ мо инро гирён мекунем, сведа мезанем ва чиёи мо выходаш да DC плюс DC минус хеле гирён мешавад. Камтар шнур вайрона ҳисоб онавай мақсад киштагӣ буд. Аз мо инҷа як чандта функсия дорад, программа дорад. Мо программаи 3.1 шуморо мефаҳмонем. Мақсад 3.1 чӣ рола чӣ вай иҷро мекунад. Мақсад токометрия минут мемонӣ, мисол ҳамқа минут пас кор мекунад, мисол бо ҳамқа чанд минут пас мисол мекушахча. Хоб, хайнаира гирон кардем, озима туғриш кардагӣ будам кор кардиса. Хайна бигем ки токи мо инем прожектор лампочка мешавад. Ай лампочка ток инҷа туғри мегирад. Токи мо дар выходаш дар NS инаком ҳардуш ҳаминҷа пайваст мешавад. Ва ин як чизи дигарро бифаҳмонам. Хоб, ай лампочка сими лампочка якташ омадагӣ 18 пайваст шудагӣ, дигариш меояд қати як сими лампочка ва як сими айҷа меояд дар свет меравад. Хоб, дар свет мезанем. Хоб, назадем сведа, лампочкаи мо кор додар омад. Ток ина чихе программаша дар кор бояд мо дар кор даровардан кнопкаи K1-ро пахш мекунем, местем. Ин ҳам программаҳое ки истифода бурдан уже ман туғри кардагӣ будам, бароям кор даромадаеса. Мақсад чӣ кор кардан дар кор? Вақте мо симоро задем, ин программаи 3.1 барои тока, мақсад минут қатӣ туғри мекунад, моро мисол метиҳад ва қатъ мекунад тока. Так ин иҷаи мақсад иҷа медуроем, иҷа минут мемонем. Иҷа мисол 5 минут пас онавай мекунем. Мақсад ина 5 секунд пас мо мемонем. 5 секунд пас мисол бо ҳамира меҷиқем, уже чӣ мо кор намедорем. Ина 5 секунд пас ток мемира, гум мешавад. Мақсад 30 секунда бо токи мо свет гум мешавад. Мақсад свет мемира 5 секунда. Назе 30 секунд буд шавад, свети мо қатъ мешавад.
то қатъ шуд. 5 минут буда або омад. Мақсади ҷабо мо метавонем ки мисоли аҷа мо худмон ба вай хоҳиши дили худмон мақсад монем минутша. Ина 7 мекунем, мисол 10 мекунем. Метавони 1 соат мисол мекунем. Байни ина мекунем. Меҷиқем бо ҳамира меҷиқем кор намедирояд. Программаи ира мисол мешавад ки дар моторчаҳои инкубатор истифода барем ё ки мисол ҳамаи чизҳои электронида мисол метавонем мисол истифода бурдан таймер задешка свет қатъ шуд, ток партофт боз бо 30 секунд мешавад, бода свет метиҳад. Хай бародаро, инам хеле абзори имрӯзаи моам хеле агар ягон хоҳишманд боша мо дар ҳастаи мақсад номероро дар рақамҳоро дар зери навор мемонем. Занг занем, касе дар кор боша таймерзадешка марҳамат занг занем ҳастаи мода биё харидорӣ кунем. Салому алайкум.